салом дӯстони шабакаи биография филм. бо дархости зиёди тамошобинони шабакаи биография филму тасмим гирифтем дар бораи актёри дӯстдоштаи як ҳояки мову шумо. оҳо қаҳрамони филми водии гургҳо Пулот Алимдор нақл карда бошем. 3, 2, 1 омодаед? пас рафтем. Пулот Алимдор қаҳрамони филми водии гургҳо. номи аслиаш Муҳаммад Неъматӣ аст. Муҳаммад 15 декабри соли 1971 дар Сирвиз, Элазиги, Туркия таваллуд шудааст. Дар Анқара калон шуда таҳсилоти илмро дар зудгоҳаш гирифтааст. Дар донишгоҳҳои Туркия ва Канада дар ихтисоси тиҷорати сайёҳӣ ва менеҷменти меҳмонхонаро омӯхтааст. соли 1997-2001 дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико барои кор ва зиндагӣ сафар менамояд. соли 2001 ӯ ба Туркия баргашт ва фаъолияти ҳунариро дар ҷодаи синема оғоз кард. вай бо номи Пулот Алимдор дар филми водии гургони коргардон Осман Синав, ки соли 2003-2005 ба навор гирифта шудааст, шӯҳрат пайдо кардааст. ин карьери Пулот Алимдор аст. ӯ актёр, продюсер, коргардон, нависанда мебошад. баландии қадаш 1,75 см. таърихи таваллуд 15 декабри соли 1971 буда, ҳоло 49 сола аст. ҷои таваллуд Элизик, Туркия. жанрҳое ки дар филмҳо бозидааст драма, амал, ҷинояте мебошад. ӯ дар 11 филм нақш офаридааст аз соли 2003 то соли 2019. Пулот дар як суҳбати телефонӣ бо шабакаи навтаъсиси биография филм аз рӯзгори гузаштаи худ ҳарф зада чунин иброз намуд. ман ба Туркия ба аёдати волидонам омадам, аммо баъд қарор додам ки ба Иёлоти Муттаҳидаи Амрико баргардам. ман санаи 11 сентябри соли 2001 чипта доштам. ҳамин ҳоло дар ҷои зисти ман дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико амалиёти террористӣ ба амал омад ва ман тасмимамро дегар кардам. парвозро ба Иёлоти Муттаҳидаи Амрико қатъ карда дар назди волидонам мондам. волидонам барои ман арзиши гарон доштанд ва доранд. он амали террористӣ ки ҷони ҳазорҳо нафарро гирифт, чашмони маро кушод. муҳаммад як бора дар Истанбул бо коргардон Осман Синов вохӯрд, ки ӯро ба нақши Пулот даъват кард ва бо кадом роҳе ӯ ситораи Биг Рейн шуд. аммо бинандаи мо бояд бидонад, ки Пулот маълумоти махсуси актёрӣ надорад. ӯ дар филмҳои Пулот Алимдар дар Куртлар Водиси Пусу ва Куртлар Водиси Террор бозӣ намудааст ва инчунин дар филми пурраи Куртлар Водиси Ироқ нақш офаридааст. маълумотҳои аҷиб дар поён аст дӯстон, идомаашро тамошо кунед. ҳаёти шахсии актёр аҷоиб аст. ӯ соли 2012 ба Некхан Кашишкчи издивоҷ кард, аммо дар соли 2019 барои талоқ ариза навиштааст. ҳунарманди маъруфи турк Муҳаммад барои дузанагӣ ҳукми зиндон таҳдид мекунад. дар ин бора нашрияи иттилооти Сабаҳ рӯзи душанбе 2 октябр менависад: тибқи як гузориши паҳншуда, зани актёр, ки дар марҳилаи талоқ қарор дорад, ба прокуратура ариза навишт. дар изҳороти ҳамсари Муҳаммад Неъматӣ ӯро ба назди қонун муттаҳам мекунад. издивоҷи ҳамзамон бо ду зан. маълум аст, ки зани дуюм рассом, занест бо номи Клер, шаҳрванди Иёлоти Муттаҳидаи Амрико буда, яҳудӣ мебошад. издивоҷ байни Муҳаммад ва амрикоӣ дар Иёлоти Пенсилвания баста шудааст. тафтишот муайян мекунад, ки чӣ гуна актёр тавонист дар як вақт бо ду зан издивоҷ кунад. агар Муҳаммад гунаҳкор бошад, пас ба ӯ ҷазои маҳрум сохтан аз 6 моҳ то 2 сол таҳдид мекунад. маълумот буд дар бораи Пулот Алимдор ва бо шабакаи мо бимонед. нависед, ки дар зершар дар бораи ки маълумотҳои аҷоибро дидан мехоҳед.